агар ҳоҷиҷон ҳам суханои худша ма ба шумо мерасонам. ин калаи касе боша унитаз кардианша нигаҳ ка. як чизи хуби дигаша барои шумо мефаҳмонам, хуб гӯш кунед. ана иш боша залатоя. Зиёрат шоп тақдим мекунад. ин зебогиҳои магазина диде? бовар ки раби машааллоҳ. медонед ки и ай ки ай? пеш аз навора тамошо кардан ба шумо тансиҳатӣ мехоҳам. ва ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. агар ки хасис набоше ку ҳамин навора ба хотири пешравии мо нами бародар ки и ҳамватани мо ай. ҳамин магазин ку як аз ҳамватанҳои мо ай. бовар ки пешравиро мебинӣ ку охи красота раби машааллоҳ. пешравии бародарро мебинӣ дилат мекушояд. ба ин хотир барои пешравии ҳамин бародармон агар хасис набоше ку як та лайк, як комментария ва поделиться бика ҳамин навора иншааллоҳ ки нуран алунур меша. ҳоли ман мефаҳмонам ки и бародар кия, масалан ки чӣ кор мекуна ва чӣ услуга, чӣ хизматрасонӣ дора. рафтем фақат дастгирии ай шумо. и ҳоҷиҷон яке аз бародарҳои мо ай. омадан дукони мо меҳмон шудагиан, алҳамдулиллоҳ гуфтан ки ҳам хеле хизматрасонӣ дорем. барои бародарҳои тоҷики худ гуфт бо вообще скидка мекунам. агар ҳоҷиҷон ҳам суханои худша ма ба шумо мерасонам. мега ки ҳамин бародарҳои тоҷик кадомаш ки дар ҳамин Москва, Московская област кор бикунанд. агар ҳам хеле корҳо заниматся бикунанд, занг бизананд, ё ки ай Азон, Валберес, ай любой магазин, ай Леруа Мерлин, ай любой ҷо бинанд. агар ки нархи инами 20 000 боша ку ман ҳамода мега 15 000 метиём. агар 7 000 боша мега ман 5 000 метиём. агар 10 000 боша мега ман 7 000 метиём. яъне ки барои бародарҳои тоҷики хидмат ку мега ҳамин чизора ку арзон метиём мега. барои пешравӣ бикунанд мега. алҳамдулиллоҳ мо омадем заҳмат кашидем нами магазинҳоро соҳибӣ кардем мега. хай шукронаш мега ман мехоҳам мега як каса дастгирӣ бикунам. хуш ба ҳолош. инамира агар ки заказ кардӣ ку масалан худат кор мекунӣ. ман медонам ки бештари мо дар Москва кор фаъолият мекунанд. дар ҳар ҷойҳо масалан усто ҳастанд. ту метавонӣ ҳоҷиҷон дар инами рақамҳо дар муроҷиат кунӣ. ту дар инам хеле дар кора ина медроӣ, сурат мегирӣ. ай ҳама хубаш чи ай? занг мезанӣ ку бо забони тоҷикӣ, бо шеваи тоҷикӣ хатит гап мезана. алҳамдулиллоҳ мегӣ ки ман дар инам хеле ята раковинка ё ки ята мақсад чи дар кора? ята масалан нами унитаз дар кора. ту дар алҳамдулиллоҳ нархи арзон метия. ина нига ки ҷаҳони сместитель. иҷад бовар ки 1001 та сместитель айна. эй машааллоҳ беҳтарин буда ина ки. як чизи хуби дигаша барои шумо мефаҳмонам, хуб гӯш кунед. ҳамин 10% скидкаша ку ҳоҷӣ мега ки ҳар ӯ бародари тоҷике ки агар қатъи ҳамин хазяини корш меоя харид мекуна 10% скидкаша мега ман бародари тоҷик да метиём. як бори дига мефаҳмонам. агар ки шумо омаден қатъи ҳамин хазяини кор ина 10 000 хариден масалан ина ё ки уна уша 20 000 хариден умуман 100 000 да харид карден ку 100 000 накладой мекуна ҳоҷӣ дармо шумо нишон метия. аммо 10% яъне ки 10 000 ша да шумо адел метия. ба хотире ки мега туҳфа барои дастгирии бародарҳои тоҷик. чӣ хеле ки дидесем бо ина ваноҳои калони хушрӯ ина бо ҳамаи чӣ ҳаст, ҳамаи чӣ. фақат шумо мебиёед иншааллоҳ ё ки наомада метавонед ки алҳамдулиллоҳ ватсап хати занг бизанӣ, заказ кунӣ, через газел мегира Москва, Московская област ҳоҷиҷон мебаранд иншааллоҳ ки коргарош мебаранд дарам дастон метиҳанд. мега ҳам муст, ҳам минатдорӣ. иҷада бо ҷойҳои арзоншам ҳаст. бо ман мерам ҳоли нишон метиҳам шумо да. ина ира дидия? алҳамдулиллоҳ чанд намуд шад. ин ман яке аз онҳоро барои шумо нишон додистам. бо ина нигаҳ ки чӣ ду табақаш ҳаста. ина хелеош ҳаста ина. ина хе меҷиқи мебура. бо иша меҷиқи иш гирон мешавад. дидина? охи як намуд нест. иҷа медроӣ ку фақат дилет мекушояд. машааллоҳ беҳтарин карда ячи ҳоҷиҷон. 10% скидки. ин скидка барои кия? барои мисол мардуме ки мегӯяд иҷа мегиранд ку. агар бо бародарҳои тоҷик занг бизананд да ҳамаш скидка мешавад. ана ку бародаро ҳоҷира хоҳиш кардем ки яди чира пурсем ку нархош чанд қаҳай? ҳоҷиҷон инаи чанд сма инаи? ёра 2000 мешавад дода. 2000 машааллоҳ. инаи чи инаи калон инами обши? акр 9000 фурӯш 7000 ҳам мешавад. 9000 фурӯш 7000. хулас ҳамин гуфтаҳои худмон ҳам касе ки агар иншааллоҳ муроҷиат куна дар любой магазин нарша партоя ҳама арзон шумо бо арзонтар карда мекунем метемшоно. бачаҳои худира ҳамаша мисол подбират мекунем метемшон чизои хуб ва арзонтар. инаиш чанд сма инаи аҷоиб дошта 4 та 5 та вай дошта. ира бо аям ҳаста ҷада датчикоша ишон мета температураи ова як режим да мемониш худаш мереза. ҳамиам ҳами хеле қиматан мисол не ки 7000 метемшон. ин худаш дар Валберес бафикн 10000 9000 ая? ҳаста ё. машааллоҳ беҳтарин. инаи ёш чанд сма ҳама максимум минимални ёш?
این اونیتازها همین 4.5 بالاه اگر خیلی پولنی کامپلکس باشه ده مثلا سیدنی آرماتور پارماتورش قطعی 4.5 بالاه یا وقت رحیم جان اومدگی بود همین نوار کردگی بود همون یک اونیتازی زلاتوی بود اون را فروختین را نه اوتاری هم است اون هم است ایتالیا را بفهمم بچه‌ها بسیارش چی میکنن که مثلا کوارتیرو در ریمون میکنن این همین اینستالیاتش خودش 7000 7000 تو مثلا 20000 هست 7000 اونیتازشون 5000 مثلا کامپلکس میتونن که در 12000 هم پدابرات کنن اینستالیات را قطعی 7000 و 12000 میتونن تا 12000 او نه که قطعی اونیتازش حتی که این مدل را میتونن که نمیور چون در مثلا اینترنت هم جا نمیور 16000 مثلا مدل 14000 2-3000 فرقی داره مثلا اینترنت ارزان میشه سوشیلکوی که مثلا برای تاجیکستان میبرن بسیاری وقتی نتر الکتریکی میگیرن اینو الکتریک سویتی نه همش الکتریکی او یا چی گفتی که برادرای تاجیک بسیار بعد میبرن یا ما میبینیم بسیار وطن روی میکنن بسیار برادرای تاجیک خودمون میگیرن تاجیکستان برای پدر و مادران میبرن او چیزا برای شما از من نشون میتیم انا همیه این باکورا نگاه که باکس 100 لیتره 9000 80 لیتره 7000 50 لیتره 6000 30 لیتره 5000 خلاص برای پدر مادرها روی میکنی پدر مادر دکو الحمدلله درمون دوشیویشون میزنه توراتشون ان شاء الله به گرما قطعی میکنن یک دعا میتین ان شاء الله نوران علی نور میشه برای پدر و مادر کو گرفته تاجیکستان بسیار روی میکنن اینا چه خیلی که میبینید خلاص برادرها اپا و خواهرها زیبایی مگزین حد و کنار نداره ماشاءالله بهترین خیلی باور که پیشروی این برادر خودمون نگاه کن که هموطن خودمون الحمدلله در مسکو وجه پیشرویش نوران علی نور بهترین بو در فکری کمک کردن برادرهای که میگه که اسکیدکشون میکنن اینا دستگیری همین هم اسکیدکا میکنن که همین هم دستگیری وقتی شما اومدین الحمدلله پیش اومدن حتما در واتساپ زنگ بزنین آدرس میپرتویا انا همین مگزین برادرمون وقتی که شما دویم اتاج میبروین همینجا یک کروگ میشه کروگ اولی من نشون میتونم در شما تاش استالویا گفت خودش حاجی جون اینا نگاه کن انا می کروگدا مگزینی برادرمون معینه انا میجدا خلاص هر کجایی باشین شما را در خدا میسپارم تنسیت و خانواده باشین سرتون در نکنه تنتون هم وقت صحت باشه در زندگیتون در عمر جانتون خداوند برکت عطا بکنه پیشروی بکنین ان شاء الله موفق باشین در زندگی و اگر یگون نفهمیدید با این در حاجی جان در مسئله همین مگزینش بنویسین در امان الله باشین در حق ما دعا را فراموش نکنین السلام علیکم و رحمت الله خدا یار و مددگارتون